дар саҳни филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев ҳунарҳои мардумии ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва Файзобод таҳти унвони бозори ҳунар ба намоиш гузошта шуд ки ҳайати ҳакамон, меҳмонон ва иштирокчиён аз он дидан намуданд. Дар намоиш ҳунармандон маҳсули дастони хешро аз қабили кашидадӯзӣ, гулдӯзӣ, чакандӯзӣ, қуроқдӯзӣ, маҳсулотҳои заргарӣ, нонӣ, кишоварзӣ, хӯрокҳои миллӣ, созҳои мусиқӣ ва ғайраро ба намоиш гузоштанд ки басо зебоию диданӣ ба назар мерасид. Бояд гуфт ки имсол бозори ҳунар номинатсияи нави фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалиб 2021 аст ва барои дар сатҳи баланд пешниҳод намудани он иштирокчиён соҳиби хол мегарданд. Аз ин рӯ ҳунармандону ҳаваскорони ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва Файзобод кӯшиш намуданд ки намунаи беҳтарини маҳсули дасти худро ба маърази дид гузоранд. дар ноҳияи мо низ солҳои охир дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардум ба эҳёи ҳунарҳои қадимӣ рӯ оварданд ва имрӯз дар тамоми қаламрави ноҳия дуконҳои фурӯши ҳунарҳои мардумӣ, дуконҳои истеҳсоли ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумлаи гулдӯзӣ, қуроқдӯзӣ, сабадбофӣ, кулолгарӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. баъд аз пешниҳоди намоиш, андалебчиёни ҳарду ноҳия баромади худро дар саҳнаи филармония идома доданд. ҳунармандон аз рӯи 12 номинатсия, аз ҷумла суруди ҳамсароён, намоиши либосҳои миллӣ, суруди яка, рақси яка, навозиши умумӣ, навозиши яка, суруди анъанавӣ, суитаи созию овозӣ, маҳорати хуби эҷодӣ нишон доданд. ҳайати ҳакамони фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионию эҷодиёти халқ Андалиб 2021 ки аз мутахассисони пуртаҷрибаи соҳа иборат аст, баромади ҳунармандону ҳаваскорони ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ва Файзободро аз рӯи меъёрҳои муайяну мушаххас баҳогузорӣ намуданд. дар интиҳо дастаи ҳунармандони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин соҳиби 103 хол эълон шуд. ноҳияи Файзобод бошад бо касби 110 аз 6 хол ғолиб омад.